Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Хуш омадед ба канали мо, ба канали рӯзномаи модари 8 фарзанд. дӯстони азиз, влоги имрӯзаи мо аз пухту паз сар мешавад. имрӯз рогалик мепазем бо як рецепти осон ва барои шумо пурра навор кардам. марҳамат, тамошо кунед. имрӯз фарзандони ман ба мактаб рафтанд, ба детсад рафтанд. дар хона фақат ман, Настя ва Малика. Настя дарди гулӯй аст, ба ҳамин хотир ба мактаб намондам. нақшаҳои имрӯзаи ман: ҳоло ман обед мепазам, ҳамин выпечка тайёр мекунам ва баъдан ба маҷлис меравам. Ҳасан Ҳусейн имсол выпуск мешаванд, ба ҳамин хотир маҷлис мешавад бо модарон. тайёрӣ мебинем барои выпускной. барои хамири рогалик бошад, хоҳарони азиз, ман апара тайёр кардам. апара ин як қошуқ дрожжа бо шир ва як қошуқ шакар омехта карда дар гармӣ дар муддати 10 дақиқа меистад ва чӣ хеле ки дидед дрожжа варам мекунад, баланд мешавад ва ана ҳаминро бо орд омехта мекунем ва хамирро мешӯрем. ба рецепти рогалик ба мо лозим аст 1 стакан шакар, 1 стакан равғани растанӣ, 1 стакан шир, намак ва ванилин. ва дар ин ҷо бошад, Малика ба ман кӯмак мекунад. ба рӯзгори модар хушбахтӣ офариди, зи даргаҳи илоҳӣ чӯ ҳадияе расиди. ба рӯзгори модар хушбахтӣ офариди. Давай. Вымешивай. Аралаш кун. Давай, худ откручи. Так. Что делаем? Булочки готовим. Булочки? Да, ты любишь булочки с джемом? Люблю. Будешь кушать? Ребят, подписывайтесь на наш канал. Всем пока. ана хоҳарони азиз, хамир ана ҳамин тарз мешавад ва дар вақти хамир тайёр шуданаш 2 соат пас ана ҳамин хел воздушный мешавад ва қабатҳои хамир монанди слоёне мешавад. барои начинкаи рогалик бошад, ана ҳамин хел ҷем медозем. ин ҷемро мо аз себ ва аз клубника тирамоҳи гузашта тайёр кардаги будем. беҳад маззаш аҷоиб монанди желе мешавад. рецепти ин ҷем дар канали мо ҳаст, метавонед бубинед. Ты убираешься? Ребят, ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. Всем пока. дар ин ҷо бошад, аз хамири рогалик боз 2-3 дона булочка пухтаам барои бачаҳо. хайр, хулоса ҳамин тарз тайёр мекунем. хоҳарони азиз, марҳамат, то охири тамошо кунед.
ана тамошобинон ина бинед чӣ хел сурхаки круассанчаҳои зебояк шуд. Мы пирожки готовим, мама готовит, Настя, да? и Настя готовит, и я. И хотим там все придут, и Маша, и Лёня, и Ленечка, и Витка придет. Это Лиза. Малика, тихо. Я хочу тоже. Я хочу тоже. Сейчас. И я хочу тоже. Сейчас. Мама, я хочу тоже. Я сама. тамошобинон дар инҷо аллакай бачаҳо хӯрданд якум партияи пухтагиамро. ана бинед чӣ хел хамири воздушный пушистый шуд, ба монанди слоён мешуд хамир. барои он ки ман зувола кардаги не ана ҳамин хел сохтам, ба ҳамин хотир ба монанди слоён мешуд. ана ҳамин хел дӯстони азиз. ана ин дуюм партияш тамошобино. ҳоло боз як листи дигар ҳаст. ина бинед ба ман беҳад хамираш маъқул шуд. ана ҳамин хел. дар ин ҷо бошад ба берун баромадам дӯстони азиз. бачаҳо обед карданд, аз мактаб ҳамашон омаданд ва ҳамроҳи модарам ҳастанд. барои шумо бошад аз ҳамин магазин камтар навор мекунам. дар ин магазин асосан мо рахатлукум, пахлава, ҳамин хел чизҳоро харидорӣ мекунем. аз ин магазин баромада ман боз ба пятёрка даромадам ва баъдан ба маҷлис меравам. маҷлиси падару модаром мешавад. имсол Ҳасан Ҳусейн выпуск мешаванд ва масъалаи выпускнойро бо модарон маслиҳат мекунем. тамошобинони азиз, пятёрка даромадагӣ будам. боз як пакет харид кардам. ягон чиз мехаридагӣ набудам, лекин дидам ки ба сливки аксия, ба консерва аксия боз харидорӣ кардам. ҳоло бошад ба детсади Ҳасан Ҳусейн меравам. Ҳасан Ҳусейнро аввал гирифта соати 4 ба хонаи модарам мондам. аз он ҷо ба тренировка меравам. худам бошад ба маҷлис омада истодам. барои выпускноишон маҷлис мешавад. маслиҳат мекунем ки выпускнойро дар куҷо мегузаронем, чанд сомӣ ҷамъ мекунем. баъд ба шумо мегӯям ки дар куҷо мешавад, чанд рубли ҷамъ кардем. он ки модароне ҳастанд ки фарзандонашон аз детсад выпуск мешаванд, ба онҳо интерес мешавад. ҳамин хел дӯстон, баъд влогамонро давом медиҳем. тамошобинон, ана инҷо ба хона омадам. имрӯз сабрания буд. чӣ хеле ки гуфтаги будам, дар сабрания маслиҳати выпускнойро кардем ҳамроҳи родителё, падару модаро. хулоса ба выпускной 2000 ҳозираш ба 2000 пул ҷамъ мекунем. 2000-4000 барои Ҳасан Ҳусейн ва албатта боз мебинем кани бо чӣ камбудиҳо шавад. боз пул намедонам ё ки бо 2000 ё 5000 ҷамъ мекунем. выпускной дар детсад мешавад. торжественный час мегӯям. як-ду соат дар детсад мешавад. барои воспитателиҳо подарка медиҳем. воспитатель, заведующий, коргарони кухня ягон чиз тӯҳфа мекунем, ё ки як торти калон барои воспитателиҳо бошад. старший воспитатель ва младший воспитатель бошад. сертификат подарка мекунем. ҳамин хел маслиҳат кардем ки сертификат ва хулоса ҳамин хел сертификат подарка мекунем. барои бачаҳо тӯҳфа мегирем. хулоса ҳамин хел маслиҳати выпускной кардем. дар ин ҷо бошад, ман ба магазин даромадам ва шир лозим буд, шир харидорӣ кардам. 3 литр дига гирифтам ба выходной барои расиданаш. баъд ана ин аксия ба ин консерваи иваси буд. вай дафъа гирифтаги будам, беҳад маъқул шуд. дарунаш пур, амин бе ягон хел брак ва аз ана ин марҷмело гирифтам барои бачаҳо. агоҳ какао тайёр мекунам ва ба ана ин сливкаи домик в деревне аксия будааст, аз ҳамин гирифтам. ҳамин 6 дона мондагӣ будааст, ҳамашро гирифтам барои бачаҳо. вақте ки какао тайёр мекунам, кам-кам аз ҳамин ҳам добавит мекунам, болаззат мешавад. какаои калорийный ва болаззат мешавад.
ва боз аз анаи рахат лукум гирифтам. Дӯстони азиз, ба магазине ки даромадам, ман камтар ба шумо аз он магазин навор кардам. Беҳад чизои болаззат ва сочне ба ман беҳад маъқул шуд. Пештарам аз ҳамонҷо мегирифтам. Якдонагӣ барои бачаҳо, барои прова аз ҳамин лукум гирифтам. Дар инҷо бошад бисёр саволҳо буд, ки аз хоҳарон ман чӣ гуна почтаро, посилкаи ба ман равон кардагиро отслеживать мекунам. Масалан, дар телефонатон набинед, тамошобинон, дастонам ях кард сурх дар берун 1 соат истодем. Масалан, через Play Market ҳозир нишон медиҳам кани почта России скачат мекунед. Ман аллакай скачат кардаги ҳастам. Ана масалан почта России ҳаст, медароед. Баъд ба шумо вақте ки почта равон через почта посилка равон мекунед, ана ин хел чек медиҳанд. Шумо метавонед отслеживание ҳам посилкаи фиристодагиатонро бинед мешавад, ҳам чизе ки ба шумо равон кардан онро ҳам проверка кунед мешавад. Масалан, дар чек ана ин хел номери бисёр рақама мебурояд. Анамин номерро мезанед, найти отправление. Инҷа медароед, мезанед масалан 682. Ана тамошобинони азиз, ана михел рақамҳоро набират кардем ва ҳамаи данныҳо мебарояд. Присвоен трек номер, принято в отделении связи, доставка вместо вручения ожидается. Анамин рӯзи доставкаш. Баъд ана михел дар инҷо бошад, ман ҳозир посилкае ки ба ман Зайнаб равон кард, ҳамонро мебинем. Ана бинед. Масалан, доставка вместо вручения ожидается 9 февраля. Зайнаб ба ман посилкаро равон кард ва анамин масалан ана михел чекро расм гирифта равон кард. Дар ҳамон чек ман анамин номер трек, номери дурудароз мешавад. Анаминҷо бинед РПО, анамихел номерро ба ҳаминҷо набират кардам ва анаҳамин ҳамаи данныҳо мебарояд. Присвоен трек номер, принято в отделении связи, покинула место приёма, прибыла сортировочный. Яъне ҳар рӯз дар куҷо, дар кадом сортировочный центр ҳамашро мебинед, отслеживать мекунед. Ана ҳамин хел дӯстони азиз, анамин буд. Пурсидагӣ будед ки чӣ хел ман чӣ гуна почтаро отслеживать мекунам. Акнун ки телефонро кушодам, биёед ДМБ таймерро мебинем. Ана бинед хоҳарони азиз, 218 рӯзу 18 соат гузашт, 146 рӯзу 5 соату 10 дақиқаю 15 секунд монд. Дӯстони азиз, насиб бошад рустами ман ҳам мебиёяд. Ман барои худам ҳамин хел ҳисоб мекунам ки хайр 2 моҳ гузарад, аллакай мебиёяд. хоҳарони азиз, ҳоло бошад ман ба шумо нишон медиҳам ки ман чӣ гуна кофе тайёр мекунам. Анамин хел кофе растворимый. Анамин хел 2 қошуқ медозам. бисёр хоҳиш кардед ки ман нишон диҳам чӣ гуна тайёр мекунам ва тақрибан 20 миллиграмм шир ёки сливка. Имрӯз ман бо сливка тайёр мекунам. Анамин хел сливкаро мерезем. Дигар рӯзҳо бо шир тайёр мекардам ва бо миксер ёки блендер анамин хел 2-3 дақиқа мезанем, гӯем ёки мекӯбем, кадомаш дуруст бошад. хулоса ҳамин хел тайёр мекунем. Ана акнун бошад, ана ҳамин хел оби ҷӯшро мерезем. бинед чӣ хел пенка медиҳад. ана хоҳарони азиз, ба кофе ним қошуқ асал медозам. баъд аз анамин пенкашро тайёр кардан, баъд аз обашро рехтан, ним қошуқ асал. анамин хел ҳатман бо асал проба кунед хоҳарони азиз, беҳад болаззат, маззаи аҷоиб медиҳад. худи кофе необычный мешавад ва бо асал беҳад болаззат мешавад. бисёр ниан ҳамин асалро медозам. маззаи аҷоиб мекунад. ҳатман тайёр кунед ва касе ки тайёр мекунад ба ман нависед ки ба шумо чӣ хел писанд омад ёки не. ба ман. дӯстони азиз, ҳамин буд влоги имрӯзаи мо.
ташаккури зиёд, ки влогҳои моро то охира тамошо мекунед, лайк мемонед, комментарияҳои беҳтарин менависед. онҳое ки обуна нестанд, ҳатман обуна шавед. доимо сарбаланд бошед, хонаобод бошед. худованд доимо нигаҳбони мо шумо бошад.